ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи тиловати навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз ба муносибати таҷдили 3-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар майдони Дӯстии шаҳри Душанбе паради ҳарбӣ баргузор гардид. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши барҷастаи таърихии хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишварро дар роҳи барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмини сулҳу-оромӣ ва суботи сиёсӣ махсус таъкид карданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 7 сентябр ба муносибати таҷлили 3-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паради ҳарбӣ баргузор гардид. таҷлили ҷашни муқаддас бо расми гузашти 30,000 нафар хизматчии ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, ҳайати шахсии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва афсарону сарбозони захираҳои сафарбарӣ, яъне муҳофизони истиқлоли ватан, марзу буми давлати соҳибихтиёр ва ҳомиёни қонунияту тартибот дар фазои тантанавӣ оғоз гардид. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Шералӣ Мирзо пешвоз гирифтанд. маросими бошукӯҳи ҷашнӣ бо ворид намудани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба майдони баргузории чорабинӣ оғоз гардид. мавриди зикри хос аст ки парчами давлатӣ дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми хос дорад. оғози тамоми чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ дар артиши миллӣ чун оини доимии низомиён бо ворид намудани парчами давлатӣ шурӯъ мегардад. қабл аз гузашти низомӣ, хизматчиёни ҳарбии ротаи қаровули фахрии полки таъминотӣ ва идоракунии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро чун рамзи муқаддас аз назди иштирокчиёни паради ҳарбӣ гузаронда дар сафи пеши дастаҳо қарор доданд. сипас ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Шералӣ Мирзо оид ба омодагии қисму воҳидҳои ҳарбӣ ба гузашти низомӣ гузориш дод. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо арзи салом ба ҳайати шахсӣ онҳоро бо ҷашни бошукӯҳи 3-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нутқи пурмуҳтаво баромад намуда, доир ба ҳифзи дастовардҳои давлати соҳибистиқлол, фазои орому осудаи ин кишвари бииштиосо ва рушду тараққиёти босуботу бонизоми ватани азизамон дар зарфи 30 соли истиқлоли миллӣ суханронӣ карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши барҷастаи таърихии хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишварро дар роҳи барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмини сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ махсус таъкид карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки мо бо хизмати софдилонаву ватандӯстонаи низомиёни кишвар, яъне фарзандони далеру ҷасур ва ғайюру шуҷои миллат ифтихор мекунем. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки низомиён қарзи фарзандӣ, вазифаи шаҳрвандӣ ва рисолати ҷавонмардии худро дар назди миллат, ватан ва давлат минбаъд низ содиқона ба ҷо меоранд. баъд аз анҷоми суханронии сарвари давлат ва зимни иҷрои суруди миллӣ дар як вақт аз тӯбҳо 30 шиллик паронда шуд. сипас бо амри фармондеҳи парад гузашти низомии 30,000 нафар ҳайати шахсии қисму воҳидҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, ҷузу томҳои сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар ва ҳайати захираҳои сафарбарӣ
شروع گردید. تحت نوای ارکستر حربی نفسی، هیئت شخصی قسم و واحدهای نظامی قوه‌های مسلح، جزء و تام‌های ساختارهای قدرتی، مقامات حفظ حقوق کشور و هیئت ذخیره‌های سفربری در هیئت دسته‌ها وارد میدان برگزاری چهاربینی شده. از نزد منبر افتخاری و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان با گذشت نظامی قدم زدند. در پرد حربی شنوندگان لیسه حربی، افسران دستگاه مرکزی وزارت مدافع، ستاد گنرالی قوه‌های مسلح، افسران و اسکران جزء و تام‌های گواردی ملی جمهوری تاجیکستان، هیئت شخصی قشون‌های خشکیگرد، قشون‌های زودعمل، قوه‌های حربی هوایی و مدافع ضد هوایی، افسران خدمات مخصوصی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، کورسانت‌های مؤسسه‌های عالی تعلیمی حربی تابع ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق، واحدهای تعیینات مخصوصی کمیته دولتی امنیت ملی، کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی، قشون‌های داخلی، قشون‌های سرحدی، زنان و بانوان ارتش ملی، هیئت شخصی مقامات حفظ حقوق و ترتیبات، محصلین کافدرهای حربی نزد مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی دولتی جمهوری تاجیکستان، هیئت ذخیره‌های سفربری و دیگر ساختارهای قدرتی مملکت فعالانه شرکت ورزیدند. ذکر کردن به مورد است که برگزاری پرد حربی به مناسبت 30مین سالگرد استقلال دولتی از دیگر پرادهای حربی زمان صاحب استقلالی کشور هم از جهت شکوه و شهامت و هم وابسته به تعداد هیئت شخصی اشتراکیان آن به کلی فرق می‌کند. در گذشته ضمن برگزاری چهاربینی‌های سطح جمهوری شماره اشتراکیان پرادهای حربی در میدان مرکزی پایتخت اساساً از 5 تا 15 هزار نفر را تشکیل می‌داد که در مقایسه با گذشت نظامی 30 سالگی استقلال دولتی تعداد آنها تنها در شهر دوشنبه به 30 هزار نفر برابر است. علاوه بر این در مرکزهای مأموری تمام ولایت‌ها و هر یک شهر و ناحیه جمهوری نیز با جلب قسم و واحدهای نظامی قوه‌های مسلح، جزء و تام‌های ساختارهای قدرتی، مقامات حفظ حقوق کشور و هیئت ذخیره‌های سفربری پرادهای حربی دایر شد که مجموعاً شماره آنها زیاده از 162 هزار نفر را تشکیل می‌دهد. در برابر شرکت فعالانه نظامیان کشور و هیئت ذخیره‌های سفربری، اینچنین تکنیک‌های گوناگون وزن زیرپوش جنگی، ماشین‌های مخصوص حربی و دیگر نمود نقلیات اتومبیلی که مربوط به قسم‌های نظامی، ذخیره‌های احتیاطی و واسطه‌های مادی تکنیکی منطقه‌های مدافع حدودی محسوب می‌یابند. در مرکزهای مأموری ولایت‌ها و هر یک شهر و ناحیه‌ها در یک وقت با اشتراکیان گذشت حربی حرکت نمایشی دایر نمودند. تجلیل 30مین سالگرد استقلال دولتی برای هر یک فرد وطندار و وطندوست، خویشتن‌شناس و میهن‌پرست و جانبدار صلح و آرامی جشن مقدس و فراموش‌ناپذیر است. тантанаҳои идона ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар ҳамаи гӯшаву канори мамлакат бо шаҳомати хоса оғоз ёфтанд. аз ҷумла дар марказҳои маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, вилоятҳои суғду хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ бо ҷалби қисму воҳидҳои низомии қувваҳои мусаллаҳ, ҷузъу томҳои сохторҳои қудратӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар ва ҳайати захираҳои сафарбарӣ парадҳои ҳарбӣ доир шуд. хабарнигорони мо дар гузоришҳои худ роҷеъ ба баргузории паради ҳарбӣ ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар марказҳои маъмурии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ нақл мекунанд. таваҷҷӯҳ кунед. дар шаҳри хоруғ, маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба ифтихори сазовор таҷлил намудани ҷашни муқаддаси миллӣ 30мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷалби беш аз 5000 нафар ҳайати шахсии афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сарбозони ҳайати захираҳои сафарбарӣ гузашти низомӣ баргузор гардид. хурду бузурги вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон субҳи содиқ бо рӯҳияи баланд ва ифтихори беандоза бо баргузор намудани чорабинӣ тантанавӣ ва гузашти низомӣ аз ҷашни 30мин солгарди озодии комили ватан истиқбол намуданд.
дар гузашти низомӣ раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ширкат варзида иштирокдорони чорабиниро ба муносибати ҷашни Фархундаи миллат 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шодбошӣ намуда, аз заҳматҳои хастанопазири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба сулҳу субот ва зиндагии орому осудаи мардум ибрози назар намуд. Гуфта шуд ки дар шароити ниҳоят ҳассоси минтақа ва ҷаҳон ҳифзи амнияти миллӣ, фазои ороми сиёсиву ҷамъиятӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва сарҷамъии миллат аҳамияти аввалин дараҷа ва сарнавиштсоз дошта, он аз фаъолияти рӯзафзуни ҳар як хизматчии давлатӣ вобастагии зич дорад. Дар гузашти ҳарбӣ дар баробари сарбозону афсарони шуҷои ватан ҳамзамон бо навоне ки дар сохторҳои қудратӣ адои вазифа менамоянд, бо масъулияти баланд иштирок намуданд. Вобаста ба авзои кунунии минтақа ва ҷаҳон таъкид гардид ки ҳифзи сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо амнияти кишвари тоҷикон, балки дар таъмини бехатарии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва инчунин иттиҳоди давлатҳои Аврупо аҳамияти махсус дорад. ҳифзи сарҳади давлатӣ аз ҳар як хизматчӣ, афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ, хизматчиёни давлатӣ ки дар сарҳади давлатӣ қарор доранд, ҳушёриву зиракии доимӣ ва масъулияти баланду омодабошии ҳамешагиро тақозо менамояд. хушбахтона имрӯз бо унвони шарафманди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба хусус шаҳри Хорух дар паради ҳарбӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолона ширкат мекунанд ва мо сарфароз аз он ҳастем ки бо унвонам дар қатори мардон яъне худро ҳамчун сарбоз нишон метиҳанд ва имрӯз ба сифати яъне ҳарбиёни захиравӣ дар ин парад ширкат мекунанд ва бо унвон ҳамеша омода ҳастанд барои ҳифзи ватан дар сафи пеш бошанд ва албатта ифтихорманд аз он ҳастем ки теъдоди зиёди бо унвон зиёда аз 100 нафар аз мақомотҳои давлатӣ, кормандони соҳаҳои гуногун, яъне аз тамоми идораву муассисаҳо дар ин паради ҳарбӣ ширкат мекунанд. Бояд гуфт ки артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муддати хеле кӯтоҳ ба як нерӯи бузурги ҷангӣ табдил ёфта имрӯзҳо қодир аст дастоварду манфиатҳои давлати соҳиби истиқлол ва ҳаёти осоиштаи мардумро ҳимоя ва таъмин намояд. муҳайё гардидани шароити лозимӣ барои хизматчиёни ҳарбӣ, ташаккулу такомули иқтидори мудофиавии давлат ва қувваҳои мусаллаҳи он, бунёди биноҳои таълимӣ ва ҷиҳозонидани онҳо бо таҷҳизоти наву замонавӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳодати ғамхории давлат ва омодабошии имрӯзаи ҷангии қувваҳои мусаллаҳ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҳайати шахсии захираҳои сафарбарӣ дониста мешавад. имрӯз барои мо сарҳадбонон боиси ифтихор аст ки дар баробари дигар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як рӯҳияи баланду ифтихори самимӣ ҷашн гирифта истодаем. мо хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ вазифаҳои худро дар назди роҳбари давлат, дар назди халқу ватан сарбаландона иҷро менамоем. қушунҳои сарҳадӣ зодаи истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон буда вазифаҳое ки дар назди мо гузошта шудаанд бе ягон камбудӣ, бе ягон чунчаро иҷро намуда аз уҳдаи вазифаҳои дар наздамон гузошта баромада истодаем. аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми кишвари азизамонро ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо ташаббусу дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст, табрику муборакбод гуфта тамоми хушӯҳои зиндагиро ба ин мардуми шарафманди азизамон таманнуд дорем. бигузор ки истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон абадан ҷовидон бимонад. баъди анҷоми гузашти ҳарбӣ дар маҳалли баргузории чорабинӣ намоиши техникаи ҷангӣ ва дигар лавозимоти муосири низомӣ доир гардид. бешаку шубҳа
таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат генерали артиш Эмомалӣ Раҳмон буд, ки имрӯз аз ҳисоби афсарону сарбозони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, қувваҳои мусаллаҳ ва қисму воҳидҳои алоҳидаи низомии ин ниҳоди қудратӣ ҳазорҳо нафар мутахассисони варзида ба камол расида, дар пойдории сулҳу суботи кишвар хизмати босазо намуда, ҳифзи хоки поки муқаддаси Тоҷикистонро вазоифи муҳимтарини хиш қарор доданд. дар доираи тантанаҳои ҷашни пурифтихори миллии сисолагии истиқлоли давлатӣ дар маркази ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон паради ҳарбӣ ва чорабинии сатҳи баланди ҳарбӣ ва тандурустӣ баргузор гардид, ки дар он хизматчиёни ҳарбӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ, қисму воҳидҳои ҳарбӣ, мудофиаи ҳудудӣ ва захираҳои сафарбарӣ иштирок карданд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, Раҳмон Исломиддин Хайриддин, афсарону сарбозон, хизматчиёни ҳарбӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ, низому воҳидҳои ҳарбӣ, мудофиаи ҳудудӣ, захираҳои сафарбарӣ ва собиқадоронро, ки дар паради ҳарбӣ ба муносибати 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ дар майдони парчами давлатӣ саф ороста буданд, ба ҷашни фархундаи муқаддаси миллӣ табрику таҳният намуданд. таъкид гардид, ки саҳми низомиён дар барқарорсозии сохти конститутсионӣ, сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ дар мамлакат барҷаста буда, маҳз ба туфайли ҷасорати хизматчиёни ҳарбӣ, садоқату адолати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар пешгирӣ кардани ҷинояту қонуншиканӣ, ҳифзи марзу буми ватан, амнияти давлату ҷомеа ва ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои конститутсионии шаҳрвандон ба дастовардҳои бесобиқа дар ҷодаи созандагиву ободонии ватан ноил гардидем. хизматчиёни ҳарбӣ, ки беш аз 2000 нафарро ташкил медод, бо ҳисси баланд ва ифтихор аз давлати ободу соҳибистиқлол дар назди парчами давлатӣ саф ороста, ҳамчун сипари боэътимоди ватан барои ҳифзи марзу буми Тоҷикистон дар гузашти низомӣ фаъолона ширкат намуданд. хизматчиёни ҳарбии сохторҳои низомӣ дар таъмини сулҳу суботи устувор, амнияти давлат ва мардум, таҳкими ваҳдати миллӣ, ки пешрафту тараққиёти Тоҷикистон маҳз аз онҳо вобаста мебошад, нақши барҷаста ва бузург дорад. дар паради ҳарбӣ, ки дар ноҳияи Данғара шуда гузашт, иштирок намуда, бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ, муҳаббат ба ин сарзамин, ба ин хоки ватан саф оростем, бо як сари баланд ин паради ҳарбиро гузаштем. ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ба як қатор муваффақиятҳо, ба як қатор комёбиҳои беназир муваффақ шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 30 соли истиқлолият тамоми саъю кӯшиши худро ба ин сарзамин, ба ин миллат бахшид. мо ҷавонони созандаи ватан, мо ҷавонони ояндадори ватан дар баробари меҳнату заҳматҳои ҷаноби олӣ кӯшиш мекунем, ки то охири нафас ба халқи худ содиқ бошем. маврид ба таъкид аст, ки дар 30 соли истиқлоли давлатӣ бо дастгирӣ ва ҳидоятҳои роҳнамунсози сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба як сохтори пурқудрат ва аз ҷиҳати техникаву муҳимоти ҷангӣ пешрафта табдил ёфт ва имрӯз дар он кадрҳои далеру кордон ва аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутоб ёфта хизмат мекунанд. барои сарбозону афсарон, хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳия, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, қисмҳои ҳарбӣ, кафедраҳои ҳарбӣ, донишгоҳҳо ва бонувону ҷавонони бонангу номуси ҷамоату шаҳраки ноҳияи Данғара боиси ифтихору сарбаландист, ки онҳо дар чорабиниҳои сатҳи баланди ҷашни бузурги миллӣ, сисолагии истиқлоли давлатӣ ширкат варзиданд. имрӯз яке аз рӯзҳои беҳтарин ва хушбахттарин дар ҳаёти ман аст. дар ҳаёти на балки ман, балки тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон, барои он ки имрӯз рӯзи истиқлол аст. дар байн рӯзҳои муқаддас бисёранд, локин истиқлол яке аз муқаддастарин рӯзҳо дар ҳаёти шахсии ҳар як кас ба ҳисоб меравад. мо шукрона аз он мекунем, ки сарвари давлати мо ҷаноби олии муҳтарам, пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон ҳамин истиқлолияти беназирро ба мо бахшид ва тамоми ҳаёт ва фаъолияти худро баҳри ободии ҷумҳурии гулгушкони имрӯзаи Тоҷикистони мо сарфа кард. истиқлолият ин бузургтарин неъмати рӯи дунё аст.
неъмат гавҳари беҳтарини ҳаёти ҳар як инсон ин истиқлолият аст. мо шукрона аз он мекунем ки имрӯз мо дар фазои 30-солагии истиқлолияти давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ҳаёт ба сар бурда истодаем. дар давраи истиқлолият ободиҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз он ҷумла дар ноҳияи мо шудааст ва шуда истодааст, ҳеҷ вақт таърихи ҷумҳурии Тоҷикистон надида буд. қобили қайд аст ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ пойгоҳи моддиву техникӣ ва маишии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтару хубтар гардид. Аз қисмати дигар мошинҳои зирехпӯши ҷангӣ ва техникаҳои ҳарбӣ вориди майдони парчами давлатӣ, макони баргузории паради ҳарбӣ шуданд. дар солҳои истиқлоли давлатӣ дигаргуниҳои куллӣ ва пешравиҳои назаррас дар сохторҳои низомӣ ва қудратии Тоҷикистон ба вуҷуд омад, ки самараи ҳамаи ин дастовардҳои бемисл натиҷаи заҳмату талошҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, якдилию муттаҳидии миллати сулҳуофари тоҷик дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд мебошад. фазои орому осуда, хушҳолии мардум ва анҷоми иқдому tashabbusҳои бузурги созанда самараи истиқлол ва тинҷиву оромии ватан мебошад, ки ин неъмати бебаҳо барои сокинони ноҳияи Дангараи вилояти Хатлон волотарин арзиш маҳсуб меёбад. дар шароити таҳаввулоти босуръати ҷаҳонӣ имрӯза дар назди қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар самти ҳимояи манфиатҳои ҳаётан муҳими миллию давлатӣ вазифаҳои бисёр ҷиддие қарор доранд, ки ҳалли онҳо аз ҳар як хизматчии ҳарбӣ иродаи матин, зиракии сиёсӣ, кордонӣ ва садоқату самимият ба халқу ватанро талаб менамояд. дар дораи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи восеъ паради ҳарбӣ дар сатҳи баланди омодагиҳо доир карда шуд. дар қисмати расмии ин чорабинӣ бошукӯҳ бо ҳузури намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири молияи Тоҷикистон ва ҳузури собиқадорони меҳнат ва иштирокдорони ҳамоиш, раиси ноҳияи восеъ ҳозирин ва сокинони ноҳияро бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуданд. дар маърузаи раиси ноҳияи восеъ музаффариятҳое ки дар ин давра дар соҳаҳои ҳаёти иқтисодӣ иҷтимоӣ ба даст оварда шуданд қайд карда шуданд. бо анҷоми маърузаи расмӣ сипас дар муҳити идона паради ҳарбӣ шурӯъ гардид. фармондеҳи паради ҳарбиро комиссари ҳарбии ноҳияи восеъ ба уҳда дорад. ба майдон байрақи ҷангӣ ворид шуда нахуст афсарону сарбозони қисми низоми 13483 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мегузаранд. дар саф кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар ноҳияи восеъ мебошанд. ниҳоди мазкур аз сохторҳои муҳими қудратии кишвар маҳсуб ёфта дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва амну субот нақши калон доранд. дар паради ҳарбӣ аъзоёни ташкилотҳои ҷамъиятии фронти халқӣ, ҳомиёни ватан, иттиҳоди ҷанговарони башардӯст аз майдон гузаштанд. ин дастаҳо захираҳои ноҳиявии мудофиаи ҳудудӣ аз ҷамоат деҳоти Худоё Раҷабов ва дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия мебошанд. ин қисмати паради ҳарбӣ бошад бо гузашти нақлиёти ҳарбӣ, мошинаҳои ҳарбии тасмачарх ва гирчарх иқтидори мудофиавии кишварро нишон медиҳанд. ба ифтихори таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода бо иштироки 3000 нафар гузашти низомӣ баргузор шуд. нахуст роҳбарияти шаҳри Турсунзода зимни баромад қайд намуд, ки истиқлолияти давлатӣ шараф ва номуси ҳар як миллати озодандеш ва соҳибхирату соҳибэҳтиром буда муқаддастарин дастоварди мардуми ватандӯсти Тоҷикистон арзёбӣ мегардад. боиси ифтихори ҳар фарди ватан аст, ки дар партави сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯҳияи баланди ватандориву ҳуввияти миллӣ дар фазои сулҳу осоиш ва зери парчами ваҳдату ҳамдилии мардуми кишвар таҷлил гардида паради низомии имрӯза низ ба ифтихори ин санаи тақдирсози таърихӣ бахшида шудааст ва нишонаи пойдориву бақои давлат ба ҳисоб рафта эҳёи нави давлатдории мо дар давраи душвори сиёсии минтақа ба даст омадааст. баъдан аз ҷониби афсарону аскарони қисмҳои ҳарбии тобеи шаҳри Турсунзода, шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳр, комиссарияти ҳарбӣ, хадамоти давлатии оташнишонӣ, ситоат оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, корхонаву ташкилот ва коллеҷу литсейҳо гузашти низомӣ доир гардид. бояд гуфт, ки дар ҳақиқат имрӯз сохторҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, афсарону сарбозони далеру шуҷоъ ва ҷавонони ватандӯсту ватанпарасти шаҳри Турсунзода ба боварии халқ сазовор гардида ба хотири ҳифзи истиқлоли ватан, таъмини амнияти миллӣ ва марзу буми кишвар ҳушёру зирак буда ба модар ватан содиқона хизмат менамоянд.
ساکنان ناحیه تاجیک‌آباد جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با شکرگزاری از فضای صلح و ثبات سرتاسری و با روحیه ایدانه استقبال گرفتند. حسابی بروقت در مرکز ناحیه با صدا دادن سرود ملی و صف آراستن هیئت شخصی شهروندان در احتیاط قرار داشته کمیسریت حربی، ساختارهای قدرتی، مقامات حفظی حقوق و شهروندان ناحیه تنتنه‌های ایدانه آغاز یافتند. در آغاز چهاربینی از جانب رئیس ناحیه ذکر گردید که طور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تاکید می‌نماید امروزها که وضع جامعه جهانی از جمله منطقه ما را تهدید و خطرهای معاصر قبل از همه تروریسم و افراطگرایی، نزاع‌های دینی و مذهبی، قاچاق مواد مخدر، سلاح و دیگر جنایت‌های متشکل فراملی بسیار مرکب و پیچیده گردانیدند. ما باید جهت به طلبات روز مطابق گرداندن سطح آماده باشی جنگی قواهای مسلح همه تدبیرهای ضروری را عملی کرده با استفاده از تمام ذخیره و امکانیت‌ها اقتدار مدافعی مملکت را تقویت بخشیم. در پرد حربی زیاد از 500 نفر شهروندان کسب و کار گوناگون با حس بلند وطن دوستی با روحیه صداقت و افتخار از سیاست سازنده پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در فضای تنتنوی اشتراک نمودند. در ناحیه شهرینو نیز بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با اشتراک زیاده از 2000 نفر گذشت نظامی برگزار گردید. نخست رئیس ناحیه شهرینو برآمد نموده قید نمود که باعث شکرگزاری است که وضع سیاسی وطن ما تنج و آرام بوده. ساکنان در زیر فضای صلح و آرامی زندگانی آسوده و شایسته را پیش برده ایستادند. اما وضع جامعه جهانی در حالت نگرانی قرار داشته تقاضا می‌نماید که ما باید برای حمایت صلح و آرامی، ثبات سیاسی، وحدت ملی و امنیت دولت و خلقمان آماده باشیم. زیرا حمایت امنیت دولت و حفظ آرامی جامعه برای ما وظیفه مقدسترین، مهمترین و افضلیت‌ناکترین به حساب می‌رود. بعداً از جانب افسران و اسکران قسم‌های حربی تابع ناحیه شهرینو، شعبه وزارت کارهای داخلی ناحیه، کمیسریت حربی، خدمات دولتی آتش‌نشانی، ستاد عاید به حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجانی نزد مقامات اجرایی حکومت دولتی، کارخانه و تشکیلات و کالج و لیسی‌ها گذشت نظامی دایر گردید. در حقیقت امروز خلق مملکت اعتماد دارند که تحت رهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، قواهای مسلح کشور منبعد نیز از عهده حفظ با اعتماد مرزهای کشورمان با سربلندی میبرایند. قواهای مسلح ما یعنی فرزندان جسور و دلیر مردم تاجیک در طول 30 سال صاحب استقلالی نه یک بار و دو بار وظیفه‌های خدمتی و قرض فرزندی خود را در نزد وطن، دولت و خلق تاجیک جوانمردانه و سربلندانه اجرا کردند. در این ردیف با درک مسئولیت اجرای قرض شهروندی امروزها صدها جوانان ناحیه شهرینو در صف ارتش ملی سربلندانه خدمت نموده ایستادند که باعث افتخار و نمونه عبرت هر جوانمرد است. بینندگان عزیز، همین گونه بودن خبرهای این ساعت. با رسیدن خبرهای دیگر شما را در نشرهای بعدی برنامه اطلاعاتی یادداشت می‌کنیم. خیر، خوش و خوب و موفق باشید.